салом алейкум ба ҳама подписчикои канали Автодушанбе. Дар навори имрӯзаи мо зиёда аз 17-18 мошине аст ки бо хости дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. Дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. Пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. рӯзи саиди ҷумъа ба ҳар яки мо шумо муборак бошад. дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед. дӯстони азиз, якум мошини фурӯшии мо Opel Astra F мебошад ки соли барорӣ 6997, объёми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамошкашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳуҷҷат дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Кӯлоб. нархи мошин 38000 сомонӣ. барои ҳозира гардонем 239000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. дуюм мошини фурӯшии мои ВАЗ 21099 мебошад ки соли барорӣ 6-2000, объёми мотор 1.5, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамошкашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатош то декабр 4 баллон нав, электрозамок, кузовуш нав, варид парид надора, дарунуш губкаваткадагӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 10500 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 66000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. сеюм мошини фурӯшии мои Toyota Corolla мебошад ки соли барорӣ 6-2001, объёми мотор 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат, растамошкашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст срочно дубайка, перекидка нест, дар ҳолати хубе, гази евро 4, баллоно, мотор, коробка ходовой 100%, ҳуҷҷати яксола дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 49500 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 312000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. чорум мошини фурӯшии мои Mercedes-Benz V124 мебошад ки соли барорӣ 6987, объёми мотор 2.2, сӯзишвориш дизел, коробка передачаш механика, растамошкашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 23000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 145000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. панҷум мошини фурӯшии мои ВАЗ 21099 мебошад ки соли барорӣ 6993, объёми мотор 1.5, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамошкашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошини хуб ҳолати хуб дай, занг занем, бо телефон гап мезанем. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошини 11000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 69000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. шашум мошини фурӯшии мои Opel Astra F мебошад ки соли барорӣ 6992, объёми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамошкашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин газ, бензин, 4 моҳ ҳуҷҷат, баллонош нав, моторш модул, задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Кӯлоб. нархи мошин 17000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 107000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. ҳафтум мошини фурӯшии мои BMW 5 Series мебошад ки соли барорӣ 6-2002, объёми мотор 2.5, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамошкашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор, коробка 100%. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 32000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 202000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. ҳаштум мошини фурӯшии мои Opel Vectra B мебошад ки соли барорӣ 6996, объёми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамошкашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинчаи зурай, савдо пеши мошин даб, ай пеш биё чақчақ мекунем. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 18000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 113000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. наҳум мошини фурӯшии мои Opel Astra J мебошад ки соли барорӣ 6-2000, объёми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ,
коробка передачаш механика, растамош кашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад, мотори 1.6 экотек. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 36 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 226 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. даҳа мошини фурӯшимои Opel Meriva мебошад ки соли бароришаш 2006, объем мотори 1.6 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамош кашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад, кондитсионер ҳама ҷош кор мекунад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 47 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 296 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 11 мошини фурӯшимои Mercedes Benz мебошад ки соли бароришаш 1994, объем мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст Rochno Elegance 4 электропакет, 4 баллон нав, центр замок люк. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 31 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 195 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 12 мошини фурӯшимои Hyundai Starex мебошад ки соли бароришаш 2000, объем мотор 3 сӯзишвориш дизел, коробка передачаш механика, растамош кашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мотор нав, кадагӣ дизел, простои камбудӣ, краска, таги мошин соза, аккумулятор нав, алиш намешавад, кредит дода намешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 20 200 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 127 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 13 мошини фурӯшимои Opel Astra N мебошад ки соли бароришаш 2007, объем мотори 1.8 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат, растамош кашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 40 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 252 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 14 мошини фурӯшимои Opel Vectra S мебошад ки соли бароришаш 2006, объем мотор ДВД, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат, растамош кашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин тозаи вадай, ходовой, краска, губкавад ҳамаш нав, кадагиум, люк, кондитсионер, задний камера, монитор, обогрев. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 46 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 290 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 15 мошини фурӯшимои Opel Vectra A мебошад ки соли бароришаш 1992, объем мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, мотор 100%. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 10 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 63 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 16 мошини фурӯшимои Mercedes Benz мебошад ки соли бароришаш 1995, объем мотор 2 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст Rochno Elegance гази Евро 4, 4 электропакет, кондитсионер дора, мотор, коробка ходовой 100%, ягон мошини арзон, болош сумтия, алиша меша бо муомила дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 37 500 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 236 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 17 мошини фурӯшимои Daewoo Nexi мебошад ки соли бароришаш 1995, объем мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст Nexi Korea состояниш соза, газу бензин кор мекунад, салоншам навай, ҳуҷҷат дора. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 19 500 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 123 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо.
18 ماشین فروشی ما گلی ویسیان می باشد که سال برآوریش 2007 ابیوم موتور یک سوزش بنزین گاز коробка передачаш механика растамош кашидагӣ аст. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин зури бада алишам мешавад. қарор додад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 25 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 158 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 19 мошини фурӯшии Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 1999 объем мотори 1.6 сӯзишвориш бензин коробка передачаш механика растамош кашидагӣ аст. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ҳуҷҷатош то 18/12/2021 бензини холи чихол полик нав магнитофон колонка нав баллону аккумулятор нав пардаву запаска нав сабаби фурӯхтан стройка дорам. қарор додад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 36 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 227 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо.